мо ният кардагем ки ҳазрати султон мерем бо дар вақти намоз нишон метам барои бисёр таъриф мекунам. Ман рости гап якум бора мерам мерем дидам мекунем нуқта намояд ки ҳазрати султон дар аз ховалин ҷойгира дар ноҳияи ховалин ҷойгира бо дар вақти намоз нишон метем бо ҳамаша мебинем. ина мо шоло ки раки кардем. дар бозори Балҷон қарор дорем. имрӯз рӯзи якшанбе бозор аст. пеш аз ама ки Балҷон мебироем ози якам шоҳри матлоро зиёрат мекунем ва насиб боша сафар мекунем. шоҳри матло дар ноҳияи Балҷон ҷойгирай. инҷам бисёри одамо зиёрат меям. шоҳ неъматуллои заробӣ марди валӣ. зиёрат буд ки дар шоҳ неъматуллои заробӣ марди валӣ
ولی ابدنی دوست داری کوه و چمنی پیوند در قلبی منی سلطان ویسی کرنی پیوند در قلبی منی سلطان ویسی کرنی پیوندی جسم و جانی ما ادادمون درمانی ما پیوندی جسم و جانی ما ادادمون درمانی ما از تو شب آبادمان سلطان ویسی کرنی از تو شب آبادمان سلطان ویسی کرنی والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا والحمد لله رب العالمين. بیرون میخری اینجا ای چشمه
зиёрат кардем, хай беҳтарин ҷо будай, биҳишт будай. Ҳамн шониматлои бузургвори шониматлое ки дар Балҷона хай монанд будай, ҳамун ҷош дар амуам беҳтарин ҷо. Территорияш калон будай, назар ба ҳазрати шониматло. хоҳишмандои ина биён ҷои беҳтарин. تسبیح خوشی بودای ҷои салқини беҳтарин ҳам маҷоду автова дар ин ҳамин территория борон бурдеса ина часма бахлашко бовар ки беҳад ҷои салқинаи борон зеса ҷола задеса ҷола 7 майи 2023 просто ҷола бучидана имҷа ҳистем бучаҳо баъд ҳаракат мекунем ҷолаи майдай ҳес нём кадам ки натова ранги борон метова